салом дӯстони азиз, созаи хубе, фарзандатон хубанд. Ҳама каса хуш омадем ба канали мо. Раҳмат ки тамошо мекунен, инхоб мекунен, подписатсия мекунен. ай ҳама ҳақтон миннатдорум, ҳаматона дӯст медорум. дӯстони хубу беҳтарини ман, видеои имрӯзаи мо навхали уборкакунии хонаи хуштоманд сар мешавад. умед дорум ки видео дар шумо маъқул мешавад. лайк мондана фаромӯш намекунен. духтарои хубу хушрӯи ман, бахшиш барои овозом гирифт шудагим. дӯстони азиз, камтар овозаком дига шудай. даиҷа ма халатаки хуштомана пӯшидам, навхали ҳама ҷора палисоз кардам, шак кидам, хай уборка кардам. баъд ами хонаакошуна камтараки шумода навор кардам. дӯстони азизи ман, фақат мегуфтем ки хонаи хуштомандтар онтур ки ҳеҷ вақт намекардам, на имрӯз кардам барои шумора. ана мехоҳед духтаракҳои хуби хушрӯи ман, шумо чӣ ҳол дорен, дар чӣ кору бор машғулен? хонаи хуштомани ман беҳад калонай, 4 та хонаи духтаро. хонаи калон се равно дигай да, чанд хона боша зурай. омӯхта шудагем чанд хона гада. хонаи учамам калонай, хонаи хуштоман ман. хонаи мо ятай, дар назар мо майда метова. хай иншолло ки дар ният ҳаст, бояд калонтарша бигирем. ҳама мегуфтан хонаи майдара чикор мекунен, хонаи майда мегирем, пушаймон мешен. акхай пушаймон нашудем, просто ҳар кас қувват ба тавоноӣ мегӯяд, зурмон амиқашда расид. айни ҳол мехоҳем ки хонаи калонтар бигирем духтаро. ақаллан 2 та хона боша. ана мехоҳед духтаро, ҳамаи хонаакоша шумода навор кардам, кухниякша, ҳамаи чизошуна шумода навор кардам духтаро. беҳад хонаи хуштоманам уют нияки хушрӯакай. мо қатъи юсамин ҳам грипп сахт шудем духтаро. рӯзи ҷумъа рафтем, уборка кардем, шаб омадем, дер омадем, меҳмон буд хонада. дер ки омадем, намедонам шамол хӯрдем, чӣ хеле ки касал шудем, қатъи юсамин сахт. ина даиҷа боша, хуштоманам саҳар қатъи ба мора мастоваак тайёр кардай. уборкара кардем, мастовара хӯрдем, рафтем мактаб омадем, ба савзи павзира реза кардем, ош кардем. барои чӣ ош кардем ки апамшон меомаданд, барои омадани апамшон ош кардем духтаро. ина даиҷа боша, ман салатак тайёр кардам, салати дӯст доштам. инам хали рецепти салат дар канали ма ҳастай духтаро. бидроен тамошо кунед. кадоми каналам нав медроя, подписатсия кардана фаромӯш накунед ки канали мара гум накунед дӯстони азиз. ина даиҷа манам хали дастархонак партофтум. апааком омаданд, шиштем хуштоман ма хабаргирӣ омаданд. ами баъзе одамон менависанд ки видеоитра ҳеҷ ка интизор намешава. як кас навистай, ӯ комментарияда хондамш, заблокировать кардам. нависта ки видеоитра ки интизор мешава. худоро шукр, видеои мара 9,000 15,000 одам тамошо мекунанд, дӯст медоранд. хай амн касе аст чӣ вақт қимати худа дареғ намедориву мада комментария менависи ки ам видеоитра ҳеҷ ка ждад намекунад, значит тарам яке аз ждад мекардагиҳои видеои ма ҳастӣ, хоҳараки азиз. иҷоза духтаро, пеш доми хуштоман май беҳад хушрӯай, хеле райончаи хеле савремени гиш лестайда, домои пастак хеле нестайда пешаш, беҳад хушрӯай. иҷоза боша, ман гулои хисима тоза дорум. хисири ман беҳадам хали гули хонагира дӯст медора, худаш нигоҳ мекуна меёра. ман нигоҳ карда наметонам, хуштоманам наметона. ина иҷа боша хали порвай корум шикароҷа, ҳамун чизе ки алиш мекунӣ ҳамошай. ина даиҷа ман тоза кардам ҳамаша. баъд овак шапидам, ман намедонам акиёра чӣ хел михе туғри буд набуд, ов шапидам ҳамун чизоша, наму шохчоша бигем ов шапидам. ина мехали дӯстони азиз, беҳад гулакош хушрӯай. хай одаме ки нигоҳ карда бутона созай гули хонагине ки натона. ман ами як бор додам астай ки япам гулм дода буд, мисли 4 рӯз гузашт, ҳамун гул қоқ шуда да Москва будем. дига баъд аям ченае ки гула чӣ намекунам, вообще наметавонам нигоҳ карда, намегирам. ана махали дӯстони азиз, ина даиҷа ман шак кидам, тамом кардам, бо шумо камтарак навор кардам. даиҷа боша дӯстони азизи ман, инам хали шакаровак тайёр кардем. аллакай помидорорам хали беов шудиян, сахтай ку ам хали шудагиян. хай иҷода хонаи апам даем, хали шакаровак кардем, хӯрдем духтаро. даиҷа боша самбуса кардем.
хурдаем бо камтара ки шумо да навор кардам. Азизони дилам, видеоро тамошо кунед. Минуташ камам боша, фикр мекунам хурсанд мешен, ай аҳволи ма бо хабар мешен ва видеои нави мара мунтазир мешен. дӯстони азизи ма, анам хеле да хонарам нестем духтаро. ҷа даха як рӯзе ки да хона будем, хеле оши макарония кардам, бо шумо да камтарак навор кардам. ҳар рӯз ҳар ҷо мерем, рӯстика ва хона дам нестем. Ака ду рӯз шид касал шидаем, да хонаем. Агар не дами хона намешнем, инҷа фарод мекунем, инҷа мерем, дига ҳеҷ да хона нестем. Мактаби Ёсамин ҳар рӯз мактаб мерава, ки ҷой бирем шав да хона мием. хай анам хеле гапо дӯстони азизи ма. бо духтаро яка савол додае ки туи тон кай буд? 2018 Ёсаминам 2018, туи мон 28 январи 2018 Ёсаминҷон бошад моҳи ноябрай. иҷаза духтаро навора ба охир мерасонам. Худованд ҳама ҳақта нигаҳбон бошад. дар ки ҷое бошен, сиҳат саломат бошен, хушбахт бошен, соҳиби фарзандои бисёр шавен. худо нигаҳбон то видеоҳои оянда. дӯстони хубу беҳтарин.